Ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар дар экран рақами он додаракҳое ки аз Мюнхен ба Душанбе, аз Душанбе ба Мюнхен бо нархи дастрас борҳои шуморо интиқол медиҳанд истодааст ва шумо метавонед ки аз ин рақамҳо истифода баред. Ва инак аз Тоҷикистон куртаҳо омад, дар ин ҷо тӯи тоҷикӣ аст, мехоҳем ки иштирок кунем ҳамчун меҳмон ва куртаҳои тоҷикиро барои тӯй, яъне ки мо фармоиш додем. Инҷа қурут, ман бисёр қурут гуфтам, ягон қурут мақбул нашуд. дӯстои азиз, ина қурутҳо омадаги, қурутҳоро маҳкам кардем, ҳоле маззаша чашем бикушоем, нишонтон метем. қурутҳои ин аз худи ховалин, иша қурут шаҳристон, ҳозир мебинем кадомаш хуба. Ана иҷада духиҳо омадаги аз инстаграм, духи яъне атри дубайст ки мо заказ кардем ҳозир аз ин додаракҳо ва инаҳа бо нависондиам ки апай шаъло Германия. Ташаккур додари азиз, духиҳо омад. Ташаккур ба Шаҳноза барои куртаҳои тоҷикиш, ина қурутҳо. Ташаккур ба Мошарифи азиз, хоҳараки мо қурута ташкил кард. Кубинем қурутҳош чӣ хеле ҳозир мекушем, шумода нишон метиҳем. Дӯстои азиз, рақамҳои додаракҳое ки бор интиқол медиҳанд дар рӯи экрана, метавонед ки истифода баред.